соли равон бар рӯйхатгирии аҳолӣ тавассути пурсиши сомонавӣ сурат мегирад. яке аз шаклҳои пурсиш бо воситаи интернет ба роҳ монда шудааст. ба сомонаи cw.aholi.tg ворид шуда рақами телефони дастии истифодашудаи соддаро ворид месозед. пас аз ворид сохтан логин ин рақами телефони шаҳрванд ва рамзе ки дар поён нишон дода мешавад пароли истифодабаранда мегардад. сипас шаҳрванд аз нав парол логини худро ворид сохта ба суолҳо бо тартиб ҷавоб медиҳад. 4 шакли суолу ҷавоб мавҷуд буда ҳар яке аз саволҳои алоҳида иборат мебошад. дар шакли аввал танҳо ному насаби оилаи худро бо тартиб пур кардан лозим аст ки он аз 2 савол иборат мебошад. ҳамчунин саволҳои замимавӣ низ мавҷуд буда нафароне ки муваққатан дар хонаводаи шахсӣ ба сомона ворид шуда зиндагӣ мекунанд ҷойгир карда мешавад. шакли дуюм аз 21 савол ва 6 саволи замимавӣ иборат аст. шакли сеюм бошад ба навъи манзил тааллуқ дошта оид ба доштани хонаҳои заминиву инфиродӣ ё бисёр ошёна маълумот ҷойгир карда мешавад. шакли чорум пайваст ба шакли сеюм буда аз 36 суол иборат мебошад. боз як замима шудааст ки ин маъюбӣ ё ки онҳое ки маъюб ҳастанд локин новобаста маъюбият тамоми 5 дар як оила агар 5 нафар ба қайд гирифта шаванд 5 нафар ин шаклро пур мекунанд ки дар он ҷо ба ғайр аз маъюбӣ биноӣ шунавоӣ ва роҳ гаштани он кас ки ягон хел мушкилӣ дорад ё не савол дода мешавад пур карда мешавад. аз санаи 1 то 15 октябри соли равон ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар гузаронида мешавад. тибқи иттилои намояндагони сарраёсати агентии омури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маълумоти шахсӣ аз аҳолӣ гирифта шуда махфӣ мебошад. ин маълумотҳо танҳо барои ҷамъбаст истифода бурда мешавад. усулҳои гузаронидани пурсиши аҳолӣ интернет пурсиш, планшет пурсиш ва анъанавӣ коғазӣ мебошад. ба рӯйхатгирии аҳолӣ фарқияти пешина соли 2010 мо истифода бо планшет гузаронда ва интернет пурсиш ҷорӣ карда шуда ки махсус барнома худи ворид шуда аз тарафи шаҳрвандон яъне саволнома сайти омор ба ҷойгир шудагист ба саволнома ҷавоб дода метавонад. анъанавӣ ин хоғозӣ мешавад дар вақти дарба даргаштан сар то сар гаштани кормандони махсус тайёр карда шуда саволнома пур карда мешавад. дар вақти пур кардани саволномаҳо ягон ҳуҷҷат аз тарафи ҳисобчиён талаб карда намешавад. озодона савол ҷавоб карда варақҳои ба рӯйхатгирӣ пур карда мешавад. терминал пурсиш шакли нави пурсиши аҳолӣ буда то санаи 15 сентябр дар шаҳру ноҳия ва деҳаҳои минтақаҳои сери аҳолӣ насб карда мешавад. он нафароне ки ба интернет дастрасӣ надоранд метавонанд тариқи терминалҳои насб гардида пурсишномаро пур намоянд. намояндагони ин ниҳод мегӯянд ки дар вилоят 112 нуқтаҳои терминал интихоб карда шуда барномаҳои махсус насб карда мешавад. барои ин маъракаи гузаронда мо уже кормандони махсус тайёр карда омӯзонида истодем. дар дин охирон рӯзи дастурдиҳи омӯзиши гузарон тартиби гузарондани ҳамин ба рӯйхатгирии аҳолӣ шахсон интихоб карда шуда ваҳои тайёр мекунем. аз шахсони интихоб карда дар терминалҳо иштирок мекунанд. саволҷавоби ҳамин шаҳрванд гуҷо ва чӣ хел ки аз ӯ пушанд ёрдам мекунанд. ба ин маъракаи сиёсӣ 7411 нафар кормандони муваққатӣ ҷалб гардиданд ки музди маоши онҳо дар муддати корӣ аз 1230 сомонӣ то 2215 сомонеро муайян шудааст. аз агентии омур аллакай планшетҳо ва симкортҳои пайваст бо интернет омода буда ба гуфти Инобат Турсунбоева сардори раёсати ба рӯйхатгирии аҳолӣ дар вилояти Суғд таҷриба бо воситаи планшет пурсиш гузаронида шуда мушкилие ҷой надорад. соли 2010 дар вилояти Суғд 1,930,000 нафар аҳолӣ ба қайд гирифта шуда бошад. ба маълумоти то ба имрӯз дастрас шуда аҳолии вилоятро 2,713,000 нафар ташкил медиҳад. шумори аниқи аҳолӣ пас аз ба қайдгирӣ ки рӯзи охирини он 15 октябр мебошад муайян хоҳад шуд. ба хотири осонии кори кормандони сарраёсати агентии омури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чуноне дар боло нишон дода шуд метавонед аз сомонаи cw.aholi.tg истифода намуда пурсишномаро пур намоед. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ.